29 санаи рамзи баландии арчаи Душанбе 29 метр. Дар соли 2020 дар Тоҷикистон 29-солагии истиқлолият таҷлил мешавад. Салом бинандагони Хабар ТВ, лайк монданро фаромӯш накунед ва албатта дар комментарияҳо нависед. Дар маркази майдони дӯстии шаҳри Душанбе воқеъ дар паҳлӯи муҷассамаи Исмоили Сомонӣ арчаи солинавӣ бо баландии 29 метр насб гардид. Тиббист ки арча бо назардошти баландиаш аз маводи сунъӣ сохта шудааст, аммо ин ба шукӯҳу зебоӣ ва намуди тиббии доштани он халал намерасонад. Баландии арчаи солинавӣ ба мувофиқати он ба истиқлолият. теъдоди ками одамон медонанд, ки ҳар сол арчаи солинавӣ дар шаҳри Душанбе 1 метр баланд мешавад. моҳи декабр ба сохтории металли як зинаи дигар пайванд карда шуд, то баландии арча солинавӣ ба шумораи солҳои ҷумҳурии истиқлол мувофиқат кунад. Имсол баландии дарахти рамзӣ ба 29 метр расид, зеро соли 2020 Тоҷикистон 29-солагии истиқлолиятро ҷашн мегирад. ороиши дарахти солинавӣ ҳар сол тағйир меёбад. имсол бо оро додани он мутахассисони тоҷик машғул шуданд ва зиёда аз 20 нафар дар сохтани чорчӯбае иштирок карданд. Инчунин таҷлияи эффектҳои махсуси солинавӣ дар шакли барфак ва чароғакҳои нурахшон ба табрикоти соли нави 2020 бо забонҳои гуногун дар арчаи имсола насб гардиданд. илова бар ин, дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе арчаҳои солинавӣ ҳаҷман хурд насб карда мешаванд, то ба пойтахт ҳусни дигар зам намоянд. ин буд имрӯзи видео. Дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи арча ва ҳатман нависед дар комментария.